Ассалому алейкум, апа ухарои азиз. подписчикои азизи меҳрубони ма ҳама каса сӯзин хубин, хуш омадин ҳама каса ба эфири мо. имрӯз эфири мотиватсионӣ мешавад, суҳбати озод мешавад. Аз дидори ҳар яки шумо шод ҳастам ва распаковка мешавад бо хоҳиши шумо. Так. духтарои хушрӯи ма, кадомтон ки эфир медурен, ҳатман лайкои худтон надонен, лайкои худтона бумонен. Алейкум салом, хуш омаден ҳама каса ба эфири мо. Поделиться, так, и статус, и группа директора, и ҳамаи ҷода ози силкаша поделиться мекунем. Марафон. ҳама каса хуш омаден. духтарои хушрӯи ма, саволотон боша марҳамат, саволотонро навистан гиред. кӯшиш мекунам саволотонда ҳаматонда ҷавоб дим. моз яке аз духиҳои дӯст медоштаи ма, ҳамин духиш дага беҳад маҳқулаи ма, ҷои бурам мезанам. ҳам қабӯи хушрӯ дора, бӯи свежи аҷоибот, беҳад бӯи хушрӯ дора. Так, ассалому алейкум апай Сайдаҷон, дар куҷои Новосибирскен? Дар пеши лента МЖКда зиндагӣ мекунам. Ассалому алейкум, раҳмат соз. салом апаҷони беҳтарин зан ҳастен, мошалло апаҷон, раҳмати калон. салому алейкум Сайдаҷон. Так, барои шаҳрчи шаҳрабону комментариятно намехонам. як ҳикоя мисол мебиёрам барои комментарияи шумо. ҳамин одаме ки масалан ягон ҷое меравӣ ки пешпоӣ мехӯри, ягон ҷота мезанӣ, сахт мезанӣ, баъд аламат мекуна. ами ҳикояи морай ку ҳамин рӯз ма давае мондум, да ютубу мондум. хулоса мор мерава да арра, як ҷои арра да пӯсташ медрӯя, дар меёва, қаҳрш мекуна, аррара мегаза, успокоит намешава, аррара ба тамоми санъаташ ҳамихе дар гирдаш мепечона, мега ҳами аррара аку бигем ки азоб бутум ки ҳамо арра дар тамоми ҷош медрӯява мембара мор. ва дар ҳамин ҳикоя нақл кардагия ки шахсоне ки ба шумо бадӣ мекунанд, шахсоне ки аз паси шумо гап мезананд, бе ягон далел, бе ягон доказательства, бе ҳичи мехазанд аз паси шумо гап мезананд, шумо онҳоро ба ҳоли худаш бигузоред, сар ба сар нашавед ва намонед ки ба хушбахтии шумо ва ё неш зананд. барои ҳамин қад одамо ҳичи надоранд, душман доранд, вале бикун бо худованд моро ин қадар пешрафта кадай, алҳамдулиллоҳ, меҳнат мекунем, худо ба шукр. конечно ҳастанд одамое ки бахилӣ мекунанд, ман ба ӯ сар ба сар шуда наметавонам, сар ба сарам намеша. плани маркетинги Фаберлика мегуфтену мефаҳмондед. маркетинг плани Фаберлик. дар компанияи Фаберлик ай 100 балл мешавад ки шумо аллакай оилӣ гирен. ай 100 балл. 100 балл уже консултант мешавад, лекин 100 балла ҳама карда метавонад. 200 балл вақте ки мекунен, старши консултант мешавен. аллакай бо оилӣ ки шумо зиёдтар мешавад. лидер ки шуден, шумо бояд ки отриф дошта бошен. отриф гуфта чира меган? масалан линияҳое ки командае ки шумо месозен, бояд ки ай 5 линия зиёд бояд боша, барое ки ҳама баробар, ҳами чӣ фаҳмонам, ҳами як ноне ки ҳастай, мобайнаш агар ма бошам, гирди атроф шумо бошен, ҳами як нона ҳамамон якҷоя мехӯрем, боқӣ монда дар охир чанд қая ки монд, баъд ӯ айма мешавад.
мешава баъзе вақтое ки ҳамун нон да ман намераса, лекин барои има рух афтода намешам. Ана баъд бо ҳастай баъди лидери старши лидери аллакай иҷа оилики уже мошинитар, уже оилики бисёртар, уже команда уҳдадориш калон мешава. Баъд витсе-директор аллакай 2 қадами дига баъд директорӣ мемонам. Старши витсе-директор, директор то ҳамин лидерия мушкила. Бисёри занҳои мо тоқат накарданашон то ҳамин лидерия. То лидерия тоқат кунед, иншоалло ҳамаш мешава. Ба 100 балл шумо маоши калон намегиред. 100 балла любой консультанте ки имрӯз регистратсия мешава мекунаша. 50 балл 100 балла ҳама карда метавонад. Ба 100 балл шумо маоши калон намегиред, ба 200 балл шумо маоши калон намегиред. Ай ҳамин лидери усуш уже 2500 рублай 3000 рублай михелай маошаш оҳиста оҳиста ана михел зиёд шудан мегирад. Зависид ана ҳамун командае ки шумо месозен чанд қайки калон шуд ҳамун қадар маош калон мешавад. салом алейкум Саидаҷон, беҳтарин зан ҳастед, мо бо шумо мефахрем. ҳазор раҳмати калон. салом, шумо беҳтаринен. раҳмат, миннатдорум. Саидаҷон устоди беҳтарини ма. Саидмурод Давлатов дар ҷаҳон ҳурмат мекунад, лекин дар байни тоҷикони худмон ҳарчи меган. Бале, бале, вақте ки ма Москва рафтам конференсия, бовар кунед, ма даже ба командаи худам нарасидам. Чихе мисол одам ҳавас мекунад, пеш меояд ки Саида, можно фотографироваться, а я отказываюсь, я это не могу, это не моё. Я не хочу кого-то обижать. ҳама қатъи сурат мегирам. Ами Догистонам рафтам, дидем ки чӣ хел ҳурмати иззат бигем дар дараҷаи олӣ буд. Чӣ қадар ҳурмати иззат мекунанд. хай чӣ кор мекунӣ дар мобайни миллати худат ҳамихе ҳастанд баъзе, на ҳамаш. оли бо мебинем ки чӣ хел командаи ма бо ма бигем ки вохӯрӣ дорем. бо чӣ хел мақсад якҷоя мешавем, мо чӣ хел бо суҳбатҳои дӯстон мекунем, лекин бисёр ба хеле аз тоҷикои худмон мебурояд. Так. аз ма ягон чӣ мебиёрам. Ма ай Догистон чӣ гирифтам? Благодарности Раҷабова Саиди. Так, благодарим вас за преданность и любви к компании, за многолетний труд и веру в успех нашего общего дела. Желаем вам достижения новых больших целей, ярких побед. Пусть ваш путь вместе в Фаберлик будет всегда интересный и успешный. И нам хали благодарности додан ма руи саҳнада, конечно. Бо чӣ додан ма? Ине хали додан ма. Так. Фаберлик для меня это жизнь. Личностный рост, достаток, новый мебель, красота и здоровье, праздник, поездка за границу. Фаберлик для всей моей жизни. Так, образование детей – это мои слова. Это мои слова. Ина хали додан ма бигем Фаберлик барои ма кор нест. Ман намедонам барои ягон кас агар Фаберлик кор бошад. Фаберлик барои ма кор нест. Фаберлик барои ма просто хурсандӣ, вақти хуш, просто роҳат ки зиндагӣ ку, шаҳр ба шаҳр хӯрдан гаштан, просто работа кайф. Фаберлик барои ма кор нест. Ва боз анаи хеле наградаи бигем ценный барои ма додан. Боз як ҷояҳои када мебинем ҳамроҳи шумо. Вот. И шиша ҳай тамошобино. Чӣ навистагия? Награждается Раҷабовой Саиде. Так, за преданность и любви в компании, за ваш многолетний труд и веру в наше общее дело. Желаем вам достижения новых больших целей и ярких побед. Пусть ваш путь в Фаберлик будет всегда интересным и успешным. Вот. Инам хали додам ма ва боз командаи ма мара чӣ хел қабул кардагиян. қатъи командаи ма гап задиян руководствои Кавказ ва характери ма барои командаи ма чӣ гуна ҳаст. ҳози ишам барои шумо нақл мекунам ва портретма нишон медиҳам. Так, инаи портрети ма ҳай тамошобино, лекин
در همین پرتریتی ما چی نویستگی از ما شما دمی خانم همه این سخنهای دخترای کمانده ما پرسیدیان شونه که ما چه خیلی خراکتر دارم چه خیلی آدمم و در همین پرتریت نویستیان چطور ایشش بچم در نه بچه мою не трогай, сейчас я буду на зарядку поставить. Трудолюбивая, стильная, заботливая, сказочная, загадочная, крутая, позитивная, красивая, истинная, любимая, целеустремленная, лучшая, щедрая, веселая, модная, элегантная, отзывчивая. Так, престижная, нежная, яркая. Так, харизматичная, волшебная, деловая, обворожительная, успешная, настойчивая, грамотная. И хамма суханакой духтаракой командой ма. Да, миджа навистян ба сурати мара портрет кадай руководствои Кавказ. Руи сахна дадодан беҳад минадорум ташаккури зиёд ки қадар шумо фикрҳои беҳтарин дорен оиди ма. Апаҷон дар группатон ёд кардем. Бале имрӯз якчанд рӯз дар группа набудам. Чӣ қадри духтаракҳои команда мо кор кардем, эфир кардем, суҳбат кардем оиди бизнес, оиди пешравӣ. Иншоаллоҳ имрӯз бигем дарсои ма, дарсое ки хардагӣ будам сар шид, уже ма барои шумо профессиональный наставник мешам. Уже ма студентка онлайн хондестам. Метавонед айрӯз пас ма студентка орзуҳое ки дар тамоми бигем ки ҷаҳони кӯдакӣ фақат орзу мекардам ки ягон ҷо хонум диплом гирим. Вот ма тамошобинони азиз онлайн вай дромадам, дарс дромадам. Уже я студентка. Так, ҳозир ма ягон чӣ мебиёрам ва распаковка тӯҳфаҳое ки аз компания барои ма рӯй карданд. Имрӯз 8 ноябр имрӯз ма iPhone видеочи Фаберли гирифтам, ки шумо распаковка мекунам ва саволҷавоб мекунам, баъд хотиррасон мекунам. Тамошобинони азиз, то охири каталоги мо ровна 9 рӯзи дига мондагӣ ва шумо ровна 9 рӯзи дига шанс дорен ки иштирокчии ҳаҷи умра шавен. Каталог навши дига наметонен шумо иштирокчии ҳаҷи умра шудан. Барои ҳамин ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, кадометон ки мехоҳем ки ана ҳамин набори каструла аз тарафи компания тӯҳфа гирен ва иштирокчии ҳаҷи умра шавен, шумо бояд ки то ана ҳамин 9 рӯз дар командаи ма регистратсия шавен. условияш бениҳоят осона, условияш бениҳоят оддия. шансотуна айдаст натиен дига хеле шанс намешава. ман меҳнат кардам, пули 3 билети ҳаҷ тайёр кардам ки 3 нафари шуморо ҳаҷи умра равона кунам. Так, раҳмати калон барои суханотон аст. ма ягон чӣ мебиёрам, я распаковка мекунем якҷоя. бахшиш ина ман омадам тамошобинон. ма дар чӣ роҳи компания вместе будем смотреть. камтарак ма камерама дуртар монам ки шумо мара бибинед. чор 1 2 3 4 5 коробка.
روی میکنم شما در نشان میتیم یگام تاییره ما پول دادگی نیستم همش از طرف کمپانیا پدرکا آمدگی برای که ما چی رفته بودم کنفرانسیای مسکو آجی من رسپکاف میکنم بعد اسمس های شما را میخونم так بسم الله الرحمن الرحیم ای کلونش سر کده ای کلونش واو салатник салатникое که من заказ کردگی بودم میخوایی جاکوش پرپرک دارم ای اید تروی کردگی навистаги будан на ида таруй кадаге не ки ман мехоҳум раз это подарок для меня я хочу их открыть и пользовать ман ҳамаша рӯй мекунам барои истифода бурданам так инаи хали ира бинем чӣ хушрӯй лаличаи шаштаҳай ای ششته های ذره تلفن من بر فکرم کم ماندگی تا تمام شدنش قطعی شما صحبت میکنم ای هم ششته پیدا تلفن در روی کدگیم کدامتون در کار باشن علی چی هست در کمپانیا میتونین زکاس کنین دستار کدام اینجا داره так косаж ой это стаканчик и наконец-то стаканчик ой марам омад я бine Вай, машаллах, Ина. Какая красота. Чихелай тамоша бине. Духтаракой команда чихелай. Ки заказ кард? Ки ай ҳами пасудуҳои навинка заказ кард бароша? Ина. Аҷоибот. Не? На калон, на майда. Беҳад хушрувак. Машаллах. Аҷоибот. ай стаканчикорам 6 та рӯй кардагӣ 1 2 3 4 5 6 та неш косаш вот нехе дечхе комплекти хушрӯй так ана кубо мебинем дега чия ям ба фикрам стаканчика ё стаканчик ина ҳамаи ҳамиё падарка даиши бошад да мошаллоҳ да иш тамошобино подарочный пакет так нигоҳ кунед ин хушрудиро бинен ина чӣ зебо и вот ишо ана иша мешинам нишон метиён подарочный пакет
Так, магазини мара диден, дар хона магазин дорум, ҳама чӣ дорум. Инаи парфюм для стирки в гранулах. Бо ами запахи дӯст медоштагӣ мараро икадиян ҳама қабуш хушрӯвай дами момент тамошобинои нами дами момент ҳозир мо ҳама либосҳои мақсад баҳорона тобистонара мешӯем барои соли дига мемонем куш зимистон шед инами буш як сол меистад ҳам қабуи хушрӯ мекунад особенно барои пастелни бильё ва палатенса беҳади бад бӯи зур мекунад пше ина шумо да ҳуюш падаркарои када ида вообще бушта гап несте нафасат бовар куд меги ки ами бесконечно нафас бикашӣ туши новинка и туш миҷаи шуморо двойной объем метиҳад нав буромадагия да компания уже да продажа буромад туш с эффектом накладни ресницы на 2 раза больше ҳамқа таъриф кадан ира ҳама анами директорои фаберлик да Догистон ай ҳами туш карда рафта буданд артикулуш 5087 и анай хали палетка ай палетка ҳуишама дорум ҳама цветое бигем ки дар корияйда и беҳад палеткаи хушрӯвай ай ҳами палетка кисати ма да чӣ када будам да макияжам ҳозир бигем ки зимистонай крем барои тела рӯ даст поча узви бадан инами қадар флакони калонай зимни вариант ё туҳфан як копеек додагӣ нестма ана ёрам новинкаҳан легендарный кислород так и ба фикрам креми ночной дневное кислород медонед барои рӯи мо чӣ қадар муҳимай то инами крема мекунед рӯи шумо нафас мекашад так иш восстанавливающий активный спрей для всех типов кожи ана ишам кислородай кислород в виде спрей ана и крем для лица зимний и бигем ки анаи листовой стиральный порошок чизои дар корӣ бовар кунед особенно барои ами занҳо як падаркаи калони хушрӯйна падаркаш нигоҳ кунед хубиш да чиайда да уҷа да дасти мо надоданд ки мақсади ё ҳамашон омадагиян ё чихе мераванд ҳамаи ҳамира да мо давай доданд то хонамона рӯй карданд ами хеле компания да куҷое ки падаркара то дурини хоната биёрана битиянад бе пул бе ҳичи ина тамошобино ана кӯмакам тараки дигар смсҳои шумо да ҷавоб метиҳем баъд қатъи шумо хайри хуш мекунам ки заряди телефонам тамом шид так ма дар хизмати шумо так бинависен апа хоҳаро саволотон боша марҳамат саволотонда ҷавоб метиҳем апау харин ма баҳс кардан дар кор нест марҳамат саволотон боша саволот натиҳен ма саволотонда ҷавоб метиҳем апаҷон ба пеш раҳмат ба пеш саидаҷон саломат бошен саволотон оиди ма оиди бизнес боша оиди конференсияҳои рафтагӣ бовар кунед ҳамин хеле спикерони бақувват буданд занҳои миллионерои компанияи фаберлик дар рӯи саҳна баромад карданд та ҳазор раҳмати калон апай саидаҷон агар заказ карда бошем мо оли пулша наспорида бошем бо дигар каталог метавонем супорем ё не
бинен ки дастафкаи шумо агар ки дар ҳамун каталог боша не, агар ки бинен ки дастафкаи шумо баъди каталогай метонен ки заказ кунен. Масалан ҳамин 2-3 рӯз мондани каталог тамом шуданда, агар ман ягон заказ дошта бошам, заказ ман афорд мекунаму пулаша намеспорам. Каталог ки нав кишид ба пула меспорам, балош дар каталоги нав мегузарад. раҳмати калон. Салом алейкум Саидаҷон, чӣ хелен? раҳмати калон, суол шумо чӣ хелен тамошобинони азиз, апаву харои азиз. Историяи як духтарака нақлтон мекунам. Ҳамин конференсияда бигем ки нақл кард, баъд ва эфирмона ҷамъбаҳс мекунам. Як занаки якам я спикер бигем, я занаки калонсол буда. Где-то ба фикрам буд 48 сола, 50 сола, қати бачаш омадаги буд. Мега вақте ки ман дар Фаберлик омада, мега як бора муваффақ шудам, мега то элитни директория биромадам, то элитни директор не, то бриллиантни директория, мега биромадам. Бриллиантни директори Фаберлик буда, мега ки дар шаҳрмон ҷанг сар шид, мега ҳама ҳарс рафтан, мега хай ман кӯдакома гирифтам, мега биромадам, рафтам ай шаҳрмон, мега баъди 2 ҳафта мега омадам, мега дар шаҳрмон ягон кас набуд, гирия када, мега омадам хона, мега мақсад бизнеси беҳтарин доштум, ҳамаи чи 100% буд. Омадам ки ҳичи нест, на одамай дар қишлоқмону, на бизнес, ҳичи намонда. Ба мега ҷанг тамом шид, мега айнол, мега зане ки мақсад ин қадар муваффақ будам, ҳамаи чиз доштум, мега ай рӯи ҷанг ҳамаи чиро ай даст додум, мега баъд айнол, мега духтаракои командам як 2-3 монда буданд, мега ҳавоё мая дастгирӣ кардана, компанияи Фаберлик мада иҷоза дод пункт бида чӣ кушо, мега ман 2 қанат пайдо кардам, мега ва ҳамин кора сахт қапида, мега фарзандом да барам буданд, мега хай духтарои команда, мега оҳиста оҳиста, мега ҳамин хеш шабу рӯз кор кардам, мега ҳозир закреплённый элитный директор. Фақат мега путешествия мерем, қати бачам, қати келином, набераҳом, фақат ҳоли мо хӯрдану гаштанай, камера кадану дар сайтомон мондан. баъди ҳамин историяи ҳамуро шунавидан марам ҳамин хел будам да, мақсад дар рӯи саҳна чӣ хеле ки гуфтум, ман беҳисоб шукронаи худованд мекунам даже ба ҳамун рӯзҳое ки сахттарин ба сари ман овардагӣ буд. меҳнат мекунӣ, азоб мекашӣ, ба пешравӣ мекунӣ. ба фикри баъзе тамошобино фикр мекунанд ки Саида диромада тамом ҳама қатиш кор дар диромада коргари Фаберлик шуд, Саида миллионери Фаберлик шуд. Не, барое ки ҳама қати Саида кор кунад, Саида аввал 6 моҳ блогерӣ кард, Саида азоб кашид, ҳар як ӯ видеоро монтаж кард, шаба хоб намерафту, саҳара қати подписчикош гап мезад, ҳам ба телефон не, комментария қати навис кати 50 кас менавист, 50 каса ҷавоб медодам, лекин комментариҳои ман ай 400-500 та зиёд буда, кам набуд. Анамихе оҳиста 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 команда калон шид. Баъд ман муваффақ шудаму соҳиби хонаву дари хидмат шудам. Дар ин муҳлат 1 сол зиёд гузашт, 1 сол кам небуд, 1 сол зиёд. Бароям қапаву харои ки тоза пайваст шудагем, дар кадом гурӯҳ ки набошен, наставники шумо кадоме ки набошад, ба якумаш ҳамаи наставник кӯшиш мекунад, мехоҳад ки духтаракои командаш пешравӣ кунанд, лекин ай наставникото ношукрӣ накунен, сабр кунен, дар куҷое ки кор мекунен ҳамунҷо кор кунен, пешравӣ кунен. Вақте ки шумо ай структура ба ин структура, ай наставник ба ин наставник медавен, оянда муваффақ намешавен. яке аз шикастани правилаҳои компания анамин перерегистратсия накунен. апаву харои меҳрубон, вақте ки шумо як духтараки коргари як структураи дигарро ба кор даъват мекунен, ҳамия донен ки вай луқма барои шумо ҳаромад, барое ки ӯ одам ӯро айнол кора фаҳмон, меҳнат кард, азоб кашид, нозу бозори вайро бардошт ва шумо одами таппа тайёра мегирена, ай роҳ мезанен, ҳам зиёну зарар ба ҳамон одам меёрен, ҳам зиёну зарар барои худтон меёрен. ин вақт временно шумо паноҳ мекунед, лекин офтоба ба доман пӯшонда намешавад. барои ҳамин қадр аз таҳти дил кор кунен, аз таҳти дил дуо кунен, аз таҳти дил намозотонро хонен. худованд барои ман дод, барои ҳамаи шуморо метиҳад. ҳамин вақте ки аз таҳти дил дуо мекунӣ, ҳамон момент даже худи одамизод эҳсос мекунад ки дуош ба даргоҳи худованд қабул шудагиаст.
ҳазор раҳмати калон барои ҳамаи суханотон, барои ҳам суханои бад, ҳам суханои хуб. Ман гуфтам ку ба ягон кас сар ба сар намешавам. Он шахсоне ки противи ма гап мезананд, айпаси ма гап мезананд бе ягон факту далел, ма одамора ба Худованди меҳрубон меспорам. Он бигем ки так он ҷазое ки Худованд метиҳад ман дода наметавонам. раҳмати калон миннатдорам. То эфирҳои оянда Худованд нигаҳбонатон. Ҳар куҷое ки ҳастен соғу саломат бошед. Ҳар куҷое ки ҳастен Худованд аз чашми назару шуморо дур накуна. Фарзандои мо шуморо ба роҳи рост ҳидоят куна. Ҳамаи бефарзандоро соҳиби фарзанд куна. Бехонаҳоро соҳиби хона куна. беморро шифои комил ато куна. ҳабсбудагиро Худованд озод куна. Худованд ҳамаро соҳиби хонаву дар, соҳиби хонаву дари орзуҳояш куна. зану марди рӯи ҷаҳона Худованд ба бахт бугардона. Худованд дунё монад тенҷиву амонӣ куна. Ҳама вақт мегӯем ки анами хеле хушбахту хурсанду сарбаланду хонаобод бошем. ҳазор раҳмат. миннатдорам. ман аҳамиятшо наметиҳам, шуморам аҳамият натиҳед. бале, омин. ҳама каса дасти дуо мебардорем. ҳама каса омин мекунем ки Худованд ҳамаи моро нигаҳбон бошад. миннатдорам барои ҳар якаи шумо, барои иштироктон дар эфири ман. кадоме ки дар ҳаққи ман дуои нек мекунам, ман дар ҳаққиш дуои нек мекунам. бале, кадоме ки мехоҳад ҳаҷи умра рава, Худованд ҳамин даргоҳа тез ба ӯ кушода кунаву тезтарак ба дидори хонаи худаш бирасонад. раҳмати калон барои шуморам шабҳои раҳмонӣ. группаи Ширинмоҳ ба пеш навистиянд. ҳаматон ба пеш саломат бошед. хайр.